ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Lacetti. Дӯстони азиз, боз дар навори имрӯза якчанд мошинҳои нав равон кардан мо қабул кардем ба шумо пешниҳод мекунем нархҳои арзон. Агар шумо ҳам хона, мошин, замин, квартира, ягон техника, ягон компания умуман чизе барои фурӯши реклама дошта бошед, марҳамат сурат маълумоти дар ин ватсап мо равона намоед. Мо дар видеоҳои баъда дар реклама мегузорем. Дар YouTube ва дар TikTok реклама мекунем дӯстони азиз. пештар YouTube доштем, аммо айни ҳол боз TikTok шудем. Дар TikTok ҳам реклама мекунем. касоне ки реклама мекунем, марҳамат сурат маълумоташ роӣ кунем. Хоб, имрӯз 28 июн 1000 рубл баробар аст ба 124 сомон. иди қурбон ба ҳар як шумо дӯстони муборак шавад. фикри ақидаи худ дар комментария нависед ва шумо аз кадом нуқтаи Туркистон кадом nom мошинҳо лозим аст, мо ҳатман фикршон ба назар мегирем ва мошинҳои нав арзон пешниҳод мекунем дӯстони азиз. ва ба ҳамаи шумо дӯстони азиз тамошои фароғат мегзарем ба эълони мошинҳои имрӯза.